Салом, духтарои аҳли гурӯҳ, салом шогирдои азиз. Дарси имрӯзаи мо стойка воротник, планка бо планка. Ванҷаш ҷои планкадор. Ҳозир ман шумода мефаҳмонам. Духтаро, мана нигоҳ кунед, материали мо камтар тинак буд. Ҳам хубӣ дорад ки мо дублирин часпонем. Вана пешак, вана инаш пуштак. Пуштакдан ҷои гарлавинашда часпондум. Аз сабаби ки материалонам беҳад тинакай, бо часпониям хуб мешавад. Дар любой материалтон часпонед. Манам хе болои ҳам мемонем аввал ҳардуша. Ай мо и дар материали нолозимаи заказ нест барои нишон додани шумо. Барои ҳамиқа духтаро мо як бора пора мекунем барои даҳани кирташа фаҳмондан шунуда. Мана ҷара камакак нигоҳ кунед, дарозтар гирифтам. Даҳани кирта иҷа ҷои планкаҳай. Ҳарчи манам хе болои ҳам мемонем духтаро. Болои ҳам. болоша аснаровка мекунем духтаро аввал. болоша ки аснаровка кардем, гардана меёвем. Хати рост гашта болора мебурем. Анака духтаро мо гардана аввал меёвем. Гардан 8 мегирам. 8 мешавад 16. Ами точкаи асосӣ мо меёбем пешаки киртара. Ҳамира ба ҳами боло мечаспонем. Духтаро и части болошай. Ҳозир ман алоҳида хача тоқа духтаро бо ҳарча набарен. Болонгиша мебарам. Мана анаку ровно 2,5 сантиметр фроварда пуштакша мекашем. барои воротник дора мо чиқари бад намебарем. ҳозираш да 20 сантиметр монда хати поён меравем. манам хел 16 сантиметр и манам ҷара камакак объёмно мебурем. манам хел гирдак мешавем. бо мегум духтаро и заказ неста, просто ман ҳамин хел размерои пеши хат кашидистам. мебуремаш ҳам хел брида туғри ба болои хат мебарем. дарои аҳли гурӯҳ вақте ки бридем сразу ҳам я наҷмонда айҷош байна утук мекунем. иҷо ҳозир ҳардуш утук шид. асос мода фақат пешакш байнша ёфтан дар кор буд барои аптачкара часпондан. манам хел анаки духтаро нигоҳ кунем пурраш мешава. манам хели и тарафи чапашай манам хел пуштак. манам хел пешак. анак мо чӣ кор мекунем? мо ҳозир аввал планка рост мекунем, баъд сарои китфа медузем. планкара чӣ хели тайёр мекунем? мана духтаракҳои аҳли гурӯҳ, дарози планка чанд ки шумода маъқулай. дарозиш фарқиш нест. кнопкотона ҳисоб кунед чанде ки боша. ҳозир ҳами планкаи ман барои ҳами пешаки тайёр кардагимон дарозиша гирифтам 18, кушодиша гирифтам 7,5. манам хел 7,5. анакира мо чӣ кор мекунем духтаро? манам хел тарафи чапа гардонда як хати рости хушрӯак и тарафша бо и дигаришам анам хел як хати рост анам хел болора медузем. шогирдои азиз, манам хел духтем. манам анака иёра бояд мо манам хел ростана карда кунҷакоша хушрӯ мебурем, утюг мекунем и байни ҳамида клеюши лента монда сахт утюг мекунем ки ҳар тараф наҷмба. кунҷора ҳатман туғри. шогирдои азиз, бо диққат гӯш кунед. мана даҳани киртара баридем, серединаро мо ба тарзи утюг қати ёфтем. бо барои маълум шава манам ки хатш мекашем. барои шумо фаҳмидан ман дадарни ҳамчина схемая кашидам. бояд ки ҳами планкаи мо 3 сантиметр боша. 3 сантиметр иҷа лишния 3,5 сантиметр. анами хата кашидем 1,5 сантиметр, ровно 1 сантиметр поён фуромадем. барои чӣ? иҷа даст барои воротник часпондан 1 сантиметр поён фуромадем, хати рост кашидем. длинаи аптачкотона меёбед чанде ки хоҳед, чанд хаи хоҳед, 4 тигма хоҳем, 5 тигма, 2 тигма, мисол кнопка хати ёки тигма, шумо ҳамун ашётона мегирен. дарозира меёбен, но ай планка зиёдтар мегирен. дидена ида иҷа ай планка камтар тост. мана ин дароза хаткаштаги ман калта 1,5 сантиметр ай тараф, 1,5 сантиметр ай тараф, 1,5 сантиметр ай тараф, 1,5 сантиметр ай тараф. анами дарзи хати ҳамҷа чанде боша, хати ҳамҷарам туғри мекунем. барои чӣ? барои ки ҳозир мефаҳмонам 3 сантиметр бояд мо аптачкамона ёвем. 3 сантиметр ай тараф, 3 сантиметр ай и тараф, ровно 0,5 сантиметр. ай ма 3,5 сантиметри буд. анам хел монда, манам хел рост янами хати каштагида хати дигари бояд да анамиҷа туғри бояд биёяд. анамҷада манам хел бояд мо 0,5 сантиметр манам хел бояд строчка равем. и тарафшам духтаро ҳами хел ровно 3 сантиметр меёвем. мана 3 сантиметр. и тарафшам 3 сантиметр. мана ҳами хат инами хатайда инами хати анамира бо шумо метавонед ки ай боло бурорем. мана нигоҳ кунед сета анами дарза ай болои нами хат намемонем туғри ба ҳами хат не ки анаи хата се да анҷа туғри мекунем. дарзи ёфтагимон ирам ба анами хел то анами ҷара нигоҳ кунед. ҳозир ман строчка мезанам ай анами хат то анами ҷара як чин ишам ай ҳами строчка мезанам то иҷара байна улчақа намешавем духтаро.
мана шогирдои азиз нигоҳ кунед, хати рост даже чиштаи дига қати духтагим маълуме. Нигоҳ кунед, ай хати кашидагим наброварда 1 сантиметр ман инҷода ҷо дорем. туғри кашидаги хате ки поёнда хат кашидем ҳажаш туғрие мобайн 3 сантиметре, ман айноям 3 сантиметре. Фаҳмидина духтаро? ами мобайн ки 3 сантиметр аст, иҷа ита то мехӯра, иш ин мисол то мехӯра. Бояд якчен боша. Барои чӣ ман мегӯям 2 сантиметр агар иҷаб гирен, шумо бояд анаҷам 2 сантиметр боша, барои ки инми тараф гардиш мехӯра, ин тарафта. Дидина духча, ай тарафи чапа манам мехехти хати рост мебия. Акира бояд муч хеле бибирем. ҳамин мобайни утикадагитуна хат мекашем манам хел аввал. Я 3 сантиметр то поёна нарафта, манам хел. Мо бояд ҳозир анам хел бояд бибирем. Ай ҳамиҷа мебирем то нимша мебием 3 сантиметр монда. Айну ки ҳамиҷа сар карда то манам бехи духтаги якма, бо иша то бехи духтаги дима қай чӣ мекунем. Но аю тараф старат сакине ки чира набирен. Аптачкотуна набирен. Ман ай тараф мебирам. Манам хел гардонда. То нимша мебием 3 сантиметр монда. Ба тарафи и кунҷ мерем. И хелша и тарафша мана нигоҳ кунед. Дар ҷое ки тамом меша ҳамон тараф меравем. манам хеле шид. баъд ира чӣ то метем нигоҳ кунед. И тарафи исмера мана ҳа бо диққат нигоҳ кунед. манам хел шид. мана худаш ҷоша мегира. ровно 1 сантиметре ки ман ҷо монда будам. мана и тарафаш анаки ира чӣ хеле медузем. ира тарафи боло мекунем. манами хатчае ки дар амҷа мондаги ҷое ки бирда будем, ай бехи ами дар зое ки аптачкомон тамом мешава, мо як хати рост ям хел закрепкадор медузем. манами секунҷаи бирдаги бояд мустаҳкам шава. баъде ки ира ки духтем духтаро бо обратно гардонда аверлок мезанем гирдоба гирд анами аверлок зада манам хел аверлок зада манам хел ай тараф буромада ихе мерем тамом. И як қатор строчка духтаро, як қаторига строчка шумо бояд лавиями қати равин. духтарои али гурӯҳ мана нигоҳ кунед. строчкашам рафтем. манам хел 4 кунҷа. ман аму секунҷаи бирдагира аввал ай синидро гуфтам ку ай бехи амҷара духта. ман ай тарафи пушта манам хел аверлок задем. манам хел тайёр шид. анако чӣ кор мекунем духтаро? гарданша мечаспонему и варадники стойкаша тайёр мекунем. пуштакша часпондамон дар кор аввал. манам хел и манам хел строчка меравем. и як бора дар зӯи башам агар духта нишавем бидузен. агар вытичка надошта боша ба шарти ягон ҷо киртатон ягон намуди вытичка надошта боша метавонед сразу дарзи баршам биду. мана аверлок задем, духтему аверлок зада як тараф утюг кардем. нигоҳ кунед вақте ки медузе бисёр вақт меша ки камака ки нукош зиёдӣ мекуна. духтаро я бор дига манам хел мемонену ҳамина туғри мекунед барои лишни наброяд. камакак бо 1 сантиметр мондаги набоша шумо бибиред. ман расчёти камакака гуфтаистам. манам хел як бора серединара манам хел меёбем. бароша надухтам барое ки да ёдум зад ки ман бояд шумода варадники стойкара нишонтем. манам хел духтаро хоб мекунем варадник ҳар ду тарафа. дидена анаку ҳозир мо қолаби ҳамия мекашем дар ё дар флизелин мекашем. ама осонш биёд дар флизелин кашем чтоб шумода битова бибинед хушро. шогирдои азиз барои и мо чӣ кор мекунем? флизелина манам хел тарафи хутон манам хел қат мекунем. тарафи қат кардагиш бояд тарафи шумо бояд боша. манам хел баъд мана хел пешак пуштактона мана бинен байна булавки задам ҷое ки твора булавка задам. мана иҷара ҳарду тарафша пеша булавка задам. баъд манам хел тарафи қаткадаги флизелина қати қаткадаги пуштак мемонем. дарини ҳамия мо хат мекашем. инҷаш камака каҷалай. манам хел дидин ҳози ана ҳами хел мо хат мекашем духтаро. шумо ним сантиметр монен ҳаққи дарзтона манам хел мана ним сантиметр баъд дарини ҳами гардантона хат кашем. дарини гардана мекашем духтаро. и манам хел 1 сантиметр иса и ҳаққи дарз. мана тайёрш манам хел мешавад духтаро. ана ки мо дарина чен мекунем ки чанд сантиметре. манам дарин чанд сантиметр ки дар кора ширинаша шумо мебинед. манам хел точка монда ҳамаша як чен. манам хел дарина и манам иҷа манам хел бояд дар анамиҷа бояд туғри бояд боша.
но шумо расчётона гирин ҳамаш чанд сантиметре ки боша 3 сантиметр боша 3 4 сантиметр боша 4 манам хел ози бина як пара ашид мо ози ҳамира 3 сантиметри мекашем 3 сантиметр ровно 3 сантиметр ана ки чхели мебирем ай дарунша ба ҳами туғри мебирем а гирдша бошад ним сантиметр дуртар мебирем ҳозиражда манам хел гирдак бирида мегирам барои осон шавад фаҳмиши шумо қати манам хел и манам хел мебирем неки мо ҳозиражда нукша намебирем барои чи биген ман хе дарустар мекунем ман хе када мемонем аввал як бор дига чен мекунем дар болои кокеткамон монда булавкиёро ман хе снимат мекунем духтаро манами байн бояд аҷа туғри боша манам хел гир гашта то анамҷа дидем ҳамин кашидаги худам туғри бидай манам хел манам хеле варадник мебиёд ҳозира дар болои материал мечаспонем бо диққат нигоҳ кунед тарзи варадника пораш чӣ хеле шидагия порае нигоҳ кунед дидена пораш чӣ хеле ҳози мо ҳамира флизелина дар астарак мечаспонем баъде ки часпондем духтаро баъде ки часпондем мебирем чӣ хеле ки ҳаст бо як дига ҳам хеле мебирем хоҳен ҳарду тарафша флизелиндор кунед нахоҳен не агар хоҳед ки мустаҳкам иста ҳарду тарафша флизелин кунем ҳози замира намихел утюг мекунем и гирду ба гирд мебирем духтарои аҳли гурӯҳ нигоҳ кунед иша ман клей кардам дар материал мана иш дар болои материали дигари мондум материал ки тиннакӣ ҳастай мо метавонем ки бояд тега флизелинам клей кунем баъд мо чӣ хел медӯзем мо и гирда намедӯзем мо анаи хел лави варадника рост карда манаи дирна медӯзем мана хел дирна медӯзем и тараф мебиёрем баъд ростана мегардонем аввал айсин дирна як ҷошам хел мебирем кинҷак кинҷак баъд тарафи ростана мегардонем дар он шакли ка мемонем утюг мекунем ана мехел салатча бояд тайёр шава баъд анаи мобайна дидем и тараф кашидаги мобайн анаи мобайна ба пуштак мо туғри мекунем ба пуштак туғри мекунем и дилавша манаи лави варадникора анамҷада туғри мекунем и тарафша боша и тарафда туғри мекунем баъд анамхе гирду ба гирд под лапкаи мошина мо строчка меравем фаҳмидина духтаро манамхе гирду ба гирд баъд аверлог мезанем духтаро ҳамун дази ки дадирна и баъд тарафи манами материалда як қатор строчка медавонем шогирдои азиз аҳамият додем тарзи варадник чӣ хеле тайёр шид худаш тайёра я ихе монда намеша нигоҳ кунед худаш ҷошда мепартои манамхе гирдак салача бояд тайёр шава анаку моира чӣ хеле медӯзем байни пуштака меёвем байни варадника меёвем манами хел духта гирду ба гирди ҳамиҷа то анамиҷара и тарафа анами ҳамаи тарафаш бояд якчен биёяд духтаро манам хел бояд якчен биёяд гирду ба гирд медӯзем духтарои аҳли гурӯҳ шогирдои азиз нигоҳ кунем чӣ хел часпондем инам хел нукуша инҷа сар карда мана байнаш ана ки чӣ кор мекунем вақте ки рамон строчка рафтем под лапкаи мошина ана хе гардиш карда манами дарза дар тарафи нами полочка айнамҷа сар карда хати рост ё ки ай ҳамиҷа куҷода шумода маъқул боша анаҷа строчка дора метавонем ки айҷа бирем метавонем ки айнуги сар карда манам хе строчка гирду ба гирд штоб ана ҳамид болои анами дарзакда манам хе кашида лав лавиамда духта гирду ба гирд меравем духтаро тамом утюг мекунем ана ки меша ки баршам бидӯзем бояд бо тайёр шад духтаро дар маникен нишонто метим бояд анахе тайёр шава варадник дар гардан анахе хов меравад дидем духтарои хушрӯ манами хел варадник тайёр шид духтаро аҳамияте ма дар ин маникен шондум барое ки мо гардана майда гирифта будем дар маникинои ҳозира буромадаги наваи сиёҳо гарданаш паҳмай туғри намегирад дар ин маникен туғри гирифтагия барое ки мо гардана майда бирдагем ҳашт и варадник дар вақте ки шумо вақте ки и варадника шумо медӯзед духтаро бояд расчёти чанде ҳаст гардан ҳамун қая гирифтанатон дар кор барое ки мо объёми анаи гардан дар кора объёми иҷа не объёми иҷа дар кора манай гирди гардан иҷа чанд қа истар биёя
منم جوجا توغری شدن میگیرم منم خیل انا ورادنیکایی که من خیل رستگ میبیا و یا گردن уже ما майдатар پورا میکنیم ای размерда майдатар ира туғриш қати гирифтан гире размертуна ҳами размери сантиметри не мондан 18 туғрияй гарданам иҷара қамайдай бад намигирем ҳоз да манекенисиё и туғри нестай да гардани не туғрияй барқа рашототуна гирем ки мо да рашоти мана иҷани рашоти мана иҷа дар курай